бахшида ба соли нави мелодии 2021 ширкати дорусозии соф савдо ба муштариёни худ тахфиф эълон менамояд. агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии соф савдо муроҷиат кунед. шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи sofsavdo.ru дастрас намоед. шоми 23 декабри соли равон ҷашни арӯсии рӯзноманигор ва ровии шинохта Сабринаю Абдулло дар тарабхонаи Яккасарой баргузор гардид. аксу видеоҳо ва маросими тӯи бону Сабрина дар тамоми шабакаҳои интернетӣ давр мезананд ва ҳамагӣ эшонро ба муносибати баргузории тӯи арӯсияш табрику таҳният гуфтанд. дар ин шоми гуворо барои табрики ин ду ҷуфти муносиб тамоми сарояндаҳо ва ровиёни машҳури кишвар аз ҷумла Фарзонаи Хуршед, Зулайхо Маҳмадшоева, Фирӯза Ҳафизова, Дилшоди Файзулло, Фаридуни Хуршед, Хайриддини Шариф, Хуҷастаи Мирзоалӣ, Шабнами Собирӣ, Бахтовари Бобоҷон, Баҳриддини Сабур, Рафаэл Гулов ва дигар нафарони шинохтаи шоу-бизнеси тоҷик ба табрики онҳо омада буданд. маросими издивоҷ дар сатҳи олӣ баргузор гардида, тамоми меҳмонону нафарони дар тӯй ширкат дошта Сабринаву Абдуллоро ҷуфти зеботарини 2020 сол номиданд. ногуфта намонад ки Сабринаи Назрӣ тӯли 7 моҳ бо Абдулло муносибати ошиқона дошта, бо розигии ҳамдигар онҳо ба муроди дил расиданд. ба гуфтаи худи Сабрина, домод соҳиби яке аз барбершопҳои машҳури Душанбе буда шогирдони зиёд дорад. барои Сабрина тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандем. худо кунад ки дар зиндагии оилавӣ низ хушбахту муваффақ бошад. شاد هستم. امروز بسیار روزی مهم است برایم، روزی خرسندی، روزی نیک، روزی فراموش نشونده. البته روزی توی همه گل دختران میخواهند که زیبا باشند، ناتکرار باشند، نه به مثل همه. و من نیز همین گونه آرزوها را در دل خود میپروریدم. امروز همان روز است که من جشن عروسی دارم. میخواستم که زیبا باشم، ناتکرار باشم و امروز آرزوهای من طریق خیلی آرزوهای من عملی گشت. آرایش زیبا روی و مویم از جانب
بانو شیله هست و انا این پیراهن زیبای عروسی از